дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри ҳисор рӯзи мудофиаи гражданӣ намунавӣ баргузор гардид. дар чорабинии мазкур омӯзгорон, хонандагон ва меҳмонон иштирок намуда донишу малакаҳои худро вобаста ба ҳолатҳои фавқулода такмил доданд. ҳадафи асосии баргузории ин тадбир баландбардоштани сатҳи огоҳӣ ва омодагии иштирокчиён дар ҳолатҳои хатарнок аз ҷумла заминларза, обхезӣ ва дигар офатҳои табиӣ арзёбӣ мегардад. зимни чорабинӣ ба хонандагон на танҳо маълумоти назариявӣ, балки малакаҳои амалӣ оид ба наҷотдиҳӣ, эвакуатсия, истифодаи таҷҳизоти муҳофизатӣ ва риояи қоидаҳои бехатарӣ омӯзонида шуд. қайд гардид, ки омӯзгорон ва хонандагон дар машқҳои амалӣ бо масъулияти баланд ва шавқу рағбати зиёд иштирок намуданд. ҳамзамон ба аҳамияти омӯзиши мудофиаи гражданӣ, густариши ҳамкориҳои муассисаҳои таълимӣ бо кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва нақши ҷавонон ҳамчун нерӯи ояндасози ҷомеа таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда шуд. дар анҷом ба ҳамаи иштирокчиён барои саҳми фаъолона ва ҳисси баланди масъулият изҳори сипос баён гардид. таъкид шуд, ки риояи қоидаҳои бехатарӣ ва омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулода метавонад дар ҳифзи ҳаёт ва саломатии шаҳрвандон нақши муҳим бозад.